салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. дирӯз дар лигаи чемпионҳо бозиҳои ҷавобии плей-офф баргузор шуданд ва он хеле ҷолиб буд. баъзеи дастҳо ҳама гунаи интизориро шикастанд, баъзеи дигар бошанд бозии хеле заиф нишон доданд. сенсатсияҳо, хатогиҳои калон ва бозии аҷиб ҳамаашро ҳоло муҳокима мекунем. агар шумо на танҳо таҳлил кардани бозиҳоро хоҳед, балки мехоҳед онҳоро бо сифати баланд тамошо кунед ва дар вақти бозӣ бо дигар мухлисон муҳокима кунед, пас ба телеграм канали ман ворид шавед. ман аллакай ин бозиҳоро нишон додам ва имрӯз бозии асосии шабро интизор шавед. Реал Мадрид бар зидди Манчестер Сити. дар канали ман метавонед бозиро бо сифати баланд тамошо кунед ва бо дигар мухлисон лайв муҳокима намоед. ссилкаи телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо баъз ушнед, мо бошем сар мекунем. милан аз лигаи чемпионҳо хориҷ шуд, на аз он сабаб ки фейнор аз онҳо беҳтар буд, балки аз сабаби хатогиҳои худашон. бозии хуб оғоз шуд, лекин пас аз хориҷ шудани Тео Эрнандес аз майдон ҳамаи чиз баръакс рафт. дар асл мушкилоти Милан хеле амиқтар ҳастанд. ин ҳам бозингарони заиф, ҳам қарорҳои нодурусти мураббӣ ва ҳам бетартибиҳо дар роҳбарияти клуб. Милан бозиро бо голи барвақтии Сантьяго Хименес оғоз кард. пас аз ин онҳо идома медоданд ки боз як гол зананд ва бозӣ таҳти назорат буд, вале пас аз танаффус ҳамаи чиз бо хатои беақлонаи Тео Эрнандес вайрон шуд. ӯ аввал дар нимаи аввали бозӣ як корти зард гирифт, пас он дар нимаи дуюм кӯшиш кард симулятсия кунад ва дуввумин корти зардашро гирифт. ин хатои оддӣ нест, ин беэътиноӣ ба даста ва ҳамдастаҳост. пас аз он ки Милан бо 10 нафар монд, Фейнор фаъолтар шуд ва дар охири бозӣ гол зад. агар Тео ин хаторо намекард, шояд натиҷа дигар мешуд. на танҳо бозингарони Милан хато карданд, балки мураббиам. масалан, чаро Таяни Рейндерс, ки яке аз беҳтарин бозингарони даста аст, дар мавқеи асосияш бозӣ намекунад? чаро Жоао Феликс, ки пас аз омаданаш чизе нишон надодааст, ҳамеша дар майдон аст? чунин қарорҳо ба даста зарар мерасонанд. илова бар ин, Милан ҳатто дар лигаи чемпионҳо бо ҳайати пурра иштирок карда натавонест, зеро клуб дар тобистон ҳангоми сабти бозингарон иштибоҳ кард. онҳо барои бозингарони нав пул сарф карданд, лекин аксари онҳо ё бозӣ намекунанд, ё ба даста кӯмак намерасонанд. Консенсао мураббии бад нест, лекин то ҳол нишон надодааст, ки метавонад ба Милан як услуб ва тартиби нав диҳад. ҳамаи тактикаҳои ӯ танҳо ба маҳорати шахсии бозингарон вобастаанд. вақте ки бозингарон мисли Тео хатои калон мекунанд, нақшаи бе вуҷуд надорад. мушкилот танҳо дар бозӣ нест. дар Милан роҳбарият хеле нодуруст кор мекунад. дар тобистон клуб метавонист мураббиёни сатҳи баланд мисли Тухел ё Контеро даъват кунанд, лекин дар охир Фонсекаро гирифтанд, баъд ӯро гирифтанду Консенсаоро гузоштанд, аммо ҳоло ҳам мушкилот ҳал нашудааст. Златан ва Манкада бояд клубро рушд диҳанд, аммо баръакс Милан бетартиб кор мекунад. касе намедонад ки кӣ барои трансферҳо, тактика ва рушди клуб ҷавобгар аст. агар роҳбарият бетартиб бошад, пас дастам ҳамин тавр мешавад. бинобар ин тобистон тағйироти ҷиддӣ лозим аст. ин танҳо як шикасти оддӣ нест, балки нишон медиҳад, ки дар Милан мушкилоти системавӣ вуҷуд дорад. агар ин мушкилот ҳал нашаванд, пас аз чанд сол Милан на дар лигаи чемпионҳо, балки барои ҷои лигаи Аврупо мубориза мебарад. хулоса, Милан на аз сабаби заиф будан, балки аз сабаби хатои худаш мағлуб шуд. Тео интизом надошт, бозингарон характер нишон надоданд, мураббӣ нақша надошт. роҳбарият бошад тамоман бетартиб кор мекунад. агар хулосаҳои дуруст набароранд, чунин мағлубиятҳо барои Милан як чизи маъмулӣ мешаванд. Аталанта дар бозии ҷавобӣ бо ҳисоби 1-3 ба Брюге мағлуб шуд ва аз лигаи чемпионҳо хориҷ гардид. ин шикаст танҳо аз ҳисоби холӣ шудан нест, балки натиҷаи хатое ҳаст, ки ҳам дар дохили майдон ва ҳам берун аз он рух доданд. Брюге аллакай дар дақиқаи сеюм пешсаф шуд. Талби тавонист ҳимояи Аталантаро бо як ҳаракати оддӣ рахна кунад. баъд дар дақиқаи 27 ҳамон ҳамлагари ҷавон дубл кард. пеш аз танаффус Юдгла голи сеюмро зад ва аслан тақдири бозиро ҳал кард. дар посух Аталанта тавонист дар дақиқаи 46 бо голи Адемало Лукман фарқро кам кунад, лекин баъд ӯ пеналтиро истифода накард. ин нуқтаи гардишии бозӣ буд. агар Аталанта ин лаҳзаҳоро ба манфиати худ истифода мебурд, метавонист бозӣ кунад, аммо пас аз он ба назар мерасид, ки даста таслим шуд.
фоҷиабор аст ки ҳамагӣ як ҳафта пеш Гасперини бо ифтихор гуфта буд ки Аталанта барои требл яъне Лигаи Чемпионҳо, Серия А ва ҷоми Италия мубориза мебарад. Пас аз 5 рӯз онҳо аз ҷоми Италия бо шикаст аз Болония хориҷ шуданд ва акнун аз Лигаи Чемпионҳо. Дар лига онҳо ҳамагӣ дар ҷои сеюм ҳастанд ва аз Наполи 5 хол ақиб монданд. Ин боз як далели он аст ки Аталанта ҳоло комилан омода нест ки ҳамчун клуби бузург баромад кунад. Бо чунин хатогиҳо дар интихоб кардани ҳайат ва бозиҳои ноустувор даста наметавонад ба сатҳи баланди Аврупо бирасад. Гасперини дар ин бозӣ бо интихоби ҳайат хатои калон кард. Варианти аввалаи ӯ кор накард ва танҳо пас аз ворид шудани Лукман Аталанта тавонист тезтар бозӣ кунад. Чаро Лукман аз аввал дар майдон набуд? Илова бар ин, қарори фиристодани Дзанола ба иҷора ва нагирифтани бозингари дигар як иштибоҳи калон буд. Ҳоло вақте ки бозӣ дар сатҳи Лигаи Чемпионҳо ва мубориза барои скудето аст, Аталанта бо танҳо як ҳамлагар Ретеги хеле заиф менамояд. Барои чи Аталанта дар қисмати охири бозӣ ҳатто натавонист ҳамлаи фишоровар созмон диҳад. Ба ҷои он ҳамаи чиз ба зарбаҳои беасос ва партофтҳои нодуруст ба дасти дарвозабон табдил ёфт. Брюге дар ин дидор нишон дод ки онҳо на танҳо бо барқасдона ҳуҷум мекунанд, балки имкониятҳошонро хуб истифода мебаранд. Дар бозии аввал ҳам онҳо Аталантаро шикаст дода буданд 2-1 ва ҳоло бори дигар исбот карданд ки метавонанд бар дастаҳои сатҳи хуби Аврупо ғалаба кунанд. Даста бо 6 бозии бебохт дар плей-оффи Еврокубокҳо ва аввалин клуби Белгия гардид ки дар формати ҳозираи Лигаи Чемпионҳо марҳилаи стикавиро ғолиб омадааст. Акнун онҳо бо Лил ё Астон Вилла бозӣ хоҳанд кард. Хулоса, шикасти Аталанта на танҳо натиҷаи бадбахти як бозӣ, балки инъикоси мушкилоти амиқтари даста мебошад. Муҳофизат дар нимтайми аввал комилан ноустувор буд. Гасперини бо ҳайат хато кард ва баъди нокомии Лукман бо пеналти даста аслан таслим шуд. Милан проблемаи дохилӣ дорад, ин фаҳмо аст, вале бо Аталанта чӣ шуд? Чаро бозингарон он қадар хаста ба назар мерасиданд? Агар клуб воқеан мехоҳад барои ҷоизаҳо мубориза барад, бояд дар тобистон ҳаятро тақвият диҳад ва стратегияро тағйир диҳад. Бо чунин футбол пешрафти воқеӣ номумкин аст. Монако ва Бенфика дар бозии ҷавобии плей-оффи Лигаи Чемпионҳо мусовӣ 3-3 карданд, аммо ба даври навбатӣ дастаи Португалӣ гузашт. Ин боз як шикасти аламовар барои Монако буд ки дар солҳои охир борҳо дар лаҳзаҳои муҳим натавонист натиҷаи мусоидро нигоҳ дорад. Бозӣ хеле ҷолиб ва пур аз ҳодисаҳо шуд. Бенфика аввалин шуда пешсаф шуд. Дар дақиқаи 22 Артекаглу ҳисобро кушод, аммо баъд Монако ҷавоб дод. Дар дақиқаи 32 Минамино ва дар дақиқаи 51 Бенсегир дастаи худро ба пеш бароварданд. Пас аз ин бозӣ бозам шиддат гирифт. Дар дақиқаи 76 Павлидис пеналтиро ба гол табдил дод, лекин ҳамагӣ баъд аз 5 дақиқа Монако боз пешсаф шуд бо шарофати голи Элиникена, аммо ҳамагӣ 3 дақиқа баъд Кекчу боз ҳисобро баробар кард. Натиҷаи ниҳоӣ 3-3 ва азбаски Бенфика аввалин бозиро 1-0 бурда буд, онҳо бо ҳисоби умумии 4-3 ба яккашфинал роҳ ёфтанд. Тимҳое ҳастанд ки дар лаҳзаҳои ҳалкунанда қавитар мешаванд ва ҳастанд тимҳое ки фишорро тоб наоварда имкониятҳошонро аз даст медиҳанд. Монако ба гурӯҳи дуюм дохил мешавад. Ҳар касе ки солҳои охир Монакоро тамошо кардааст медонад ки ин даста чунин шикастҳоро зуд таҷриба мекунад. Ё дар даври охири лига ҷояшро дар Лигаи Чемпионҳо аз даст медиҳад, ё дар марҳилаҳои муқаддамотии мусобиқот ноком мешавад. Ва ҳоло боз як сценарияи шинос. Ҳамаи чиз дар дасти даста буд, аммо дар муддати 10 дақиқа онҳо бартариро аз даст доданд ва аз мусобиқа хориҷ шуданд. Яке аз сабабҳои асосии шикасти Монако хатогиҳои ҳимоятгарон аст. Онҳо хеле боистеъдоданд, вале дар лаҳзаҳои ҳалкунанда ба онҳо оромӣ ва таҷриба намерасад. Дар чунин бозиҳо як иштибоҳи хурд метавонад тамоми заҳматҳоро нобуд кунад. Ғайр аз ин, Брел Эмболо якчанд лаҳзаҳои хуб дошт, вале натавонист аз онҳо истифода кунад. Агар ӯ ин имкониятҳоро ба гол табдил медод, натиҷа комилан дигар мешуд. Бенфика дар 3 мавсими охир 3 мартиба ба яккашфинал расидааст, ки нишон медиҳад ки онҳо дар сатҳи аврупоӣ устувортар мешаванд. Дар марҳилаи навбатӣ онҳо ё бо Барселона ё бо Ливерпул рӯбарӯ хоҳанд шуд, ки рақибони хеле сахт ки ҳақиқати сатҳи воқеии Бенфикаро месанҷад. Монако бошад бояд аз ин бозӣ хулоса барорад. Агар даста воқеан мехоҳад дар сатҳи баланд рақобат кунад, пас бояд сатҳи худро беҳтар кунад. Дар акси ҳол чунин натиҷаҳо барои онҳо як чизи маъмулии ногуфт
сагвор боқӣ мемонанд. Бавария дар бозии ҷавобӣ бо Селтик мусовӣ 1-1 кард, вале бо исои умумии 3-2 ба даври дигар гузашт. Гарчанде ки даста ба даври якашфинал баромад, бозии онҳо пур аз хатогиҳо ва ноустуворӣ буд. Ин нишон медиҳад, ки Бавария дар ҳолати душвор қарор дорад ва дигар мисли солҳои гузашта нерӯманд нест. Бозӣ барои Бавария хуб оғоз нашуд. Харри Кейн дар вақти танаффус маҷбур шуд майдонро тарк кунад, зеро осеби мушакӣ гирифт. Ба ҷояш Кингсли Коман ворид шуд, вале бозӣ тағйири зиёд наёфт. Дар дақиқаи 63 Селтик ҳисобро кушод. Николас Геррит Кюн, ки пеш дар академияи Бавария бозӣ мекард, ба дастаи собиқаш гол зад. Ин нишон дод, ки ҳимояи Бавария хеле суст аст ва ҳеҷ гуна прессинги дуруст надоранд. Бавария дар муддати тӯлонӣ наметавонист ҷавоб диҳад, аммо дар дақиқаи 94 Алфонсо Дэвис ҳисобро баробар кард. Ин гол дастаи немисҳоро наҷот дод ва онҳо тавонистанд бо мушкилӣ ба даври дигар гузаранд. Агар не, Селтик метавонист сенсатсия кунад. Гарчанде ки Бавария ба якашфинал расид, ин бештар аз ҳисоби истеъдоди бозингарони алоҳида шуд, на тактикаи хуб. Зоҳиран Винсент Компани натавонистааст ба даста услуби қавӣ диҳад. Бавария 21 бозӣ пайдарпай дар майдони худ бохт надорад, вале дар ҳамин ҳол бозии онҳо номуайян ва бенақша менамояд. Агар ин раванд идома ёбад, шикасти ҷиддӣ ногузир мешавад. Барои дастае ки солҳои пеш барои қаҳрамонии Лигаи Чемпионон мубориза мебурд, чунин натиҷаи мусовӣ бо Селтик ва шодӣ барои ин як нишонаи қафомонии калон аст. Бавария солҳои охир бо мушкилоти дохилӣ рӯбарӯ аст. Пештар клуб бе ягон стратегияи равшан мураббиёнро барканор кард. Аввал Флик, баъд Нагельсман, ки ҳоло аз яке беҳтарин мураббиён табдил ёфтанд. Рӯбарони пешин Салихамиджич ва Кан клубро ба буҳрон бурданд ва пасон худашон низ ронда шуданд. Ин нишон медиҳад, ки дар клуб ҳеҷ кас нақшаи аниқ надорад. Акнун Бавария бо мураббие кор мекунад, ки таҷрибаи кофӣ надорад. Компани қаблан ҳатто аз Премер Лигаи Англия поин афтод. Сабқи бозии Бавария дигар мисли пештара нест. ҳайати даста низ пур аз мушкилот аст. муҳофизат бисёр хатогиҳо мекунанд. ҳамлагарон штобкорона ва бидуни фикр бозӣ мекунанд. Бозингарони мисли Коман, Гнабри ва Сане чанд сол боз ҳеҷ навоварие надоранд. онҳо танҳо барои як мавсими хуб дар соли 2020 қадрдонӣ мешаванд, вале баъд аз он пур аз суст шуданд. бо чунин сатҳи бозии Бавария дар марҳилаҳои навбатӣ бо душвориҳои зиёд рӯбарӯ хоҳад шуд. Дар ҳамин мавсим онҳо аллакай аз Фейнор ва Барселона шикаст хӯрданд. Агар ба рақиби қавитар дучор шаванд, эҳтимоли баромадан аз мусобиқа хеле зиёд мешавад. барои клуби сатҳи Бавария баробарӣ бо Селтик дар хона дар Мюнхен як нокомии ҷиддӣ аст. Агар тағйироти калон сурат нагирад, ин клуб танҳо номи бузург хоҳад монд, аммо дигар рақиби ҷиддӣ намешавад. хулоса, бале, Бавария ба якашфинал гузашт, вале ин комёбӣ бо бисёр мушкилот ба даст омад. ин на як ғалабаи ҳақиқӣ буд, балки як гуна наҷот. мушкилоти клуб хеле ҷиддист. мураббии номусоид, бозингарони ноустувор, тактикаи заиф ва роҳбарияти бад. агар чизе тағйир дода нашавад, Бавария дер ё зуд бо рақиби қавитар дучор мешавад ва аз Лигаи Чемпионҳо хориҷ мегардад. ба ҳамин тамом воридарам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.